ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 16 майи соли 2023 бошад ва ман дар сафари корӣ қарор доштам. 5 рӯз хона наомадам. имрӯз омода расидам. ҳамин одам вақте ки нест мебиёяд, меге ки як овра калон шудан. ҳар рӯз тамошо мекунӣ, оста калон мешад, дар назарат наметобад. имрӯз ман омадам, ангурро бинед чӣ калон шудааст. аллакай ин ангури сорти преображение мебошад. бисёр бастагӣ дар гармхона буд, болашо кушодагӣ ҳастем ҳоли. ин вагмонам барвақт тарак мепазад. ина бинед чӣ хел калон шудагӣ. ва боз дигар ангурҳо ҳаст. дигар ангурҳо ҳам калон шудаанд. ин ангурҳо ман ризамат гуфтам, пайванди ризамат гуфтам ки не кулула буромад, яъне ки ин редголов буромад. ин редголов буромад. хеле ҳамдиёрони азиз аз гул фуромада истодаанд. ман инаш казаново мебошад, аз гул фуромада аст. мана гулаш тамом шудааст. мана ангурча шудааст, гулаш рехта истодааст. иноаша мана ангурча шуда нағз апелляция накардааст. имсол ин акун гармхона будам, бигумонам нағз апелляция накард. ба ҳар ҳол мебинем инаш ангури кишмиши столетия аст. инашам калонтар шудааст. мевааш калон шудааст. кишмиши амрикоӣ аст. хай худо хоҳад мебинем акун баъд аз 2 моҳ 2.5 моҳ ман пухтани инҳоро ба шумо нишон медиҳам. ҳамдиёрони азиз, инҷа як ангури дигар буд. инашам калон шудааст. аз гул фуромада калонтар шудаанд. ина намедонам чӣ аст. инро ҳам мебинем. худо хоҳад чӣ ангур бошад як ҷоя мебинем. ана инаш пахтақанд аст. пахтақанд калон шудааст. дар ҳақиқат хушоҳии нағз шудааст. нағз бордор шудаанд пахтақанд. ин рататуян ҳамин қисми болояшама бурида фурӯхтагӣ будам навдаҳоро. ана ин қисми поёнаш хушоҳояшон ниҳоят нағз шудаанд. худо хоҳад як ҳозир май, июн, июл 2.5 моҳ пас ино ба пухтан шурӯъ мекунанд ва баъд ман нишон медиҳам ки ин чӣ гуна ангур мебошад. инош бошад дар замин гурондагӣ ҳамааш аватару хелоин ба тирамо барои фурӯш тайёр мешаванд. ҳамдиёрони азиз, боз чиро дидам ман картошка дар 5 рӯз дар даруни пору ҳамин хел партофтагиам. намедонам чӣ хел мешавад. акун хай мебинем. мана пору дарунаш партофтагӣ бисёр сабзи нағз нашунамо дорад. ана ин пайванди чӣ бошад. ин памела бошад. памела бори рангаш гирифтааст. инашро мешиканем, чунки памела зуд калон шавад. ман пайвандка рафтагӣ будам, инаш нагирифт. якта ҳаминаш гирифт. пайванди цитрусӣ. ино шиповники бехор, яъне ки хуч ин бехор. инро мебарам дар боғ мешнонам. қаламча карда будам, дидед ман ба ҳазур гирифташтем. хораш дар тани баргаш ҳаст каму кам, лекин хори калоне ки дастро мезадагӣ нест. ин чормағзҳо бисёр чормағз буромадагӣ. яна аз болои ин чормағз афтидагӣ. бош чӣ афта шуд. ин чормағзи бисёр бастагӣ. ман ин чормағза нигоҳ накардам. бисёр бастагӣ. лекин ин ҳамаш сиёҳ мешавад. ин хурдам намешавад. 30-40 кило мегиред мепартояд. ина бисёр бастагӣ. ҳамхел ин чормағзако хай калон шавад, ягон хел чормағз дигар пайванд мекунем дар танааш. ҳамдиёрони азиз, ин як наворчае буд аз гармхона ангурхонаи лабораторияи ман. ҳамдиёрони азиз, инаш талдун. инаш дигар ангур талдун. ҳам қадар сахт аст ки санг бурин сахт аст. мана ҳамин мана баст аст. санг бурин сахт. бовар кунед хай пазад бад ман бо ба шумо нишон медиҳам.
این یک نواری کوتاهک از لیمون خونه من. این پندیروزه می باشد. پندیروزه لیمون است تلخ هست. لوبیتلوی همین لیمونو من رو دوست نداشتم. این اناناس است. چی بکنمش سود است ها؟ بسیار پرو کردم برای وای باشد. پرو رو ناز نمیده باشد. همین نوار از لیمون خونه من. در پشتش بر لیمون خونه هست. ولی بعد یک نوار لایده میگیرم در پانوی خدا باشد.